ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами дураи ватан. Имрӯз 13 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ пешкаш мешавад. Тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама дорем дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш када фурӯшта мегзорем. мо метавонем рафта аз пешам хонаҳотона навор кунем ёки суратоша видеош рӯй кунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ҳаракат карда дӯстони азиз дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонем. наворои моро фақат мардум ба хотири харид кардани хонаҳо тамошо мекунанд. хулоса мо навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунем. баъдан ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ дар видео лайк кунем, дар канал подписатсия кунем. аз куҷо чизе дар кора дар комментар нависен, навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегзорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваски област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки доми 11 этажа, хона дар 11 этаж қарор дорад. хуб, дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. духонага дар ҳолати коробка, масоҳати 55 метри квадратӣ, 290 000 арзиш. дар назди ҳукумат, доми адлия, ҳамаи чиз дар гирдаш ҳаст, аз ҷумла мактаб, садик, поликлиника, банк, масҷид, бозор, хулоса ҳамаш наздикӣ ба ҳама ҷо, яъне ки транспортҳо ҳастай, дом тайёрай, об свет ҳастай. дута лифт дора, духонага масоҳати 55 квадрат кардагӣ, перегородкаҳош ҳастай. дӯстони азиз, ванна, ҳоҷатхона отделни. аз талаби маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp дасти ахираш 84 36 метавонен занг зада маслиҳат карда бигиред. фақат аз думи канали мо. дӯстон, мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар назди мактаб, ҳанаи мактаби навкардагӣ, дар шаҳри Кулоб дар қитъаи 6 қарор дорад, яъне ки маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор. 5 сотиқ замин, 45 000 сум нархаш, документҳо сатвоиза. телефон, WhatsApp-и соҳибмулк рӯи экрани шумо. ҳаме ки занг мезанед мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. иншоаллоҳ соҳибмулк бо ягон сум арзонтон мекунад. анаи калодиси ов бачаҳои азиз, хеле ки медонед ҳози ҳамаи ҷода ов гузарондааст тариқи ҳаму учётчика. дӯстони азиз, хулоса ки овошон ҳастай, айни ҳол ов бировардан, яъне ки кӯҳӣ кардаги нест, овора гузаронда бошад. 45 000 документҳо сатвоиза. занг зад чахчах ка бигиред. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед, чизе дорен дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегзорем. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ сохтмони нопурра дӯстон дар ноҳияи Фархор дар деҳаи Уртабуз қарор дорад. сехонага масоҳати 8 сотиқ замин, 65 000 сум нархаш. ина марам одамое ки аз деҳаи Уртабуз хонахар ҳастен, хонаи арзон 65 000 сум муомила дорад. рақамҳои дасти WhatsApp яказ рӯи экрани шумо. занг зад чахчах ка бигиред. хуб, пеши молбозор да, мактаби нав да, духтурхона, кирпичзавод, стройматериал, сехи семенблок, пеши заправкаҳои тор, сеҳуҷрага. дӯстони азиз, масоҳати 8 сотиха,
خب کلیدور دارد دوستان عزیز. یک خانه 6 به 3 دو خانه 4 به 3 کلیدور 6 به 3 از درون برای مثال یک خشت جای دارد دوستان عزیز. حجت باشه 115 65 دوستان با معامله دارد. دوستان عزیز میگذاریم به چهارمین خانه نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی مساحت 8 سوتیق زمین دارای 4 حجره در نزدیک ایرپورت ناحیه جلالدین بلخی رومی قرار دارد باشه عزیز. 200,000 ارزش دارد. سروش نفروخته باشه. آدرس ناحیه جلالدین بلخی участка 8 سوتیق داکومنت هم 8 یورو. کم ترک معامله دارد. 200,000 با سودا دارد. وانتی علیشی هم هست. با ماشین علیش هم میشه. بیهوده زنگ نزنین. تریتوری ایرپورتی امی ناحیه جلالدین بلخی قرار دارد باشه عزیز. واتساپ اخیرش 94 از نوی کانال ما زنگ زنین. خانه چخیل میبینین بالای برداشتگی بلو محکم کردگی قسم داخلی خانه ها در حالت کروبکا قرار دارد باشه عزیز. شکاتور میکنین خب شپاکلیوفکا در ماز نگیره سر میکنین. این امی حالت 8 سوتیق مساحت کلان 4 حجرگاه فاسون خوش زمانوی. خب دفعش باز قم دارد دوستان عزیز. کریش فاسون زمانه محکم کردگی دالچی چخچخ کده بگیرنش. 94 اخیر واتساپی سویمور کمیچ عزیز. دوستان میگذاریم با پنجمین خانه نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی 125,000 سامانی. همین خانه در ابلوشکای ویدیو مونگی باشه عزیز. 3 حجرگاه مساحت 3 سوتیق زمین در پختاوبادی شهر توسنزاده ریگر پیشنهاد نسکرنی محکم کردگی باشه عزیز. این همین حالت مساحت 3 سوتیقه 125,000 معامله سوز داره. سروش نفروخته باشه. خانه قرار دارد در ناحیه توسنزاده شهر توسنزاده پختاوباد دهه استقلالی 3 پیشی مزاری بالاگردانی بابا میگه نامیزور بالاگردان بابا در قرار دارد. خب در نزدیکی خانه قرار دارد مکتب شیفاخانه از جمله هم میتپونگ میگه نه. خب مگازینو هست دوستان عزیز. حوله شبن ادناسکاری محکم کردگی مساحت زمین 3 سوتیقه 3 حجرگاه قسم داخلی خانه در رسم نیست. شاید ریمون کردگی تیار باشه بچه‌ها. خودتون با دالچی زنگ زد چخ کنین. لایک را گذارین در کانال پادپیسه سکن ابونه شین. چیزی دارین در واتساپ ما رو کنین رکلام کده فروشتن میگذاریم. دوستان میگذاریم به ششمین خانه نزدیک حولگی. باز خانه نزدیک حولگی فروشی است که 4 حجرگاه مساحت 7 سوتیق زمین در بالای ارتبوز قرار دارد. اما محله ارتبوز در حصار هم است. در امو فرخور هم بوده است. اینا حصارگیش خب ارتبوز یعنی که در فرخور هم ارتبوز عزیز. از حصار گنجریزم با نام میبرند. اویدی خانه 250,000 سوم بالای ارتبوزی فرخور. رو برای استوری ماتریال سیوم کوچه میگه نرخ 250,000 سوم با معامله داره. زنگ زن مسیحت که بگیرینش. دوستان عزیز میگذاریم با هفتمین خانه نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی مساحت 35 سوتیق زمین باشه عزیز. 35 سوتیق زمین داره با خب 8 حجرگاه است که جماعت دهاتی جمعه نظری دهه ایواجش خب ناحیه شهرتوز 250,000 ارزشش. خانه جایگیر است در شهرتوز جماعت جمعه نظر دهه ایواج. خانه عبارت از 8 در خانه 4 تا 8 تعمیر داره. 4 تا 8 تعمیر میونه. 1 تا تپچن میونه. خب 1 تا تپچنی کلام بزرگ بچه عزیز. خب 35 سوتیق زمین مساحت داره. 250,000 ارزش داره. با کمبش معامله داره. زنگ زدن مسکه بگیرنش برادر عزیز. فقط آدمای سریال رقمای اخیرش دستی 74 54 ده از می کانال سعودو تیوی که سعودو تیجی زنگ زد چخ کدام میتونه میگیرین. در تگ کامنتر تلگرام کانال سیلکاش موندگی آدمایی که از یوتیوب تماشا کنن میتونین گذارین اینجا رو بعضو تماشا کنین. میگذاریم با هشتمین خانه نزدیک حولگی. نفرایی که از ناحیه واسه خانه نزدیک حولگی ارزان خواهش کنه مرامت بگیرینش. 4 حجرگاه مساحت 6 سوتیق زمین در گلشن آبادی ناحیه واسه قرار داره. ولایت خرلون 190,000 ارزش دارد. 4 طرف محکم در روزش چسباندگی
қисми дохили хонаҳо дар расм нест бачаҳо. хатон буд талаб кунед. рақами ватсап ахираш 5603 занг чақчақ кунед. у тараф боз анҷомхона ошхона кухонӣ кардагӣ дарвозаи 4 метр часпондагӣ бачаи азиз хай десен кадом ҳолат 190 там муомила дора. ноҳияи восед деҳаи Гулшанобод иборат аз 4 хона баня дар дарони хона сур азиз гирдаш маҳкам кардагӣ тайёр мегирен. бо далчи чӣ коре ки дора мекунен зиндагира сар мекунен. аз пеш боз барои ҳамо агароташ битон рехтагӣ тайёра бача азиз. ин ҳами ҳолат, ин ҳами хона савдо мешавад 190,000 сомонӣ. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 4 этаж ки масоҳати 33 метри квадратия ташкил метиҳад. кӯчаи Абдураҳмони Ҷомии ноҳияи Ёвони Бостонда қарор дорад. 270,000 арзиш дорад бача азиз. 33 квадрат як хонагаи фасонҳош замонавӣ. рақамҳои дастӣ ахираш 6035 занг чақчақ кунед бигирен. хона дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, доми 144 бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. 270,000 сум бо камбеш муомилаи соз карда мешавад. марамат одамои сериёзӣ аз думи канали мо занг зад чақчақ карда бигиренш. чизе ки равон мекунанд, чизе ки мисол адрес метан ҳамаш ҳам хел мехонем фасон карда далчи бо одамои сериёзниётон харидори сериёзни ҳамроҳи соҳибмулкҳо масакнен. баъзеҳо мо менависанд ки бародар ҳамин хона чанд сомон хеле видеоро бачаҳо сабр кард то охир тамошо кунед. оиди ҳар як хона мо маълумоти пурра метем. далши маълумоте ки мисол шумо дар нопурра мепурсем бо аз соҳибмулкҳо дастрас мекунем бачаҳо. наворои моро хушрӯ тамошо кунед. дар тамошои навор лайкотона фуромӯш накунед бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага. боз квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар Гипразем як ҳуҷрагаи 35 метри квадратӣ дар 1 этаж қарор дорад. 290,000 арзиш дорад бачаҳо азиз. Гипразем пеши мактаби 91 пушти деҳқонбозор Соколни дастаи Соколни этаж 1 метр гирифтан. дар Соколни этаж яъне ки подвалда қарор дорад 35 квадрат 290,000 бениҳоят нарх қимат бачаҳо азиз. ҳа хулоса ки маъқултон бошад занг зад бигиред. ахираш ватсапаш 0202 занг занед бачаҳо азиз. ман хотир мегӯям бачаҳо чизе ки мисол равон мекунен аввал ҳамн як каса пурсон шудем ки ҳамн хона ба ҳамин қадар арзанда ҳаст ё ки нест. баъдан Савдо ТВ виноват нест вақти хонаҳо савдо нашавад бачаҳо. чунки қабул мекунем барои реклама кардан аз шумо пулам мегирем. ба ҳар ҳол ҳамун нархҳое ки монем ки арзанда ба нарх бошаву савдо шавад. баъд дуюм бор сеюм бор ҳоҷат ба реклама кардан нашавад. суназӣ ки ҳам мардумам комментар менависанд ки як хонара 3 бор 4 бор навор накунем бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 2 этаж масоҳати 42 квадратни метр. хоб Зебонисо да шаҳри Левакан Сарбанди Пешина 260,000 арзиш дорад. як хонага дар Левакан Сарбанд 42 квадрата 2 этажа қарор дорад. ремонташ хайдесен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. 260 нархи соз чем дигар нархҳо бачаҳо. яке ҳарчанд ки дар шаҳри Левакан қарор дорад бачаҳо азиз. хулоса одамое ки аз ҳамин тарафҳо квартира дар кортонай акақати маслиҳат карда бигиренш. со лайкотонро гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе дорен дар ватсап рӯй кунен. чизе дар коре дар комментария нависен. худо хоҳад мо наворотон карда пешниҳодтон мекунем. вақти шумо коммент карден одамои доштагӣ мехона значит ҳаста талаботи хонаи мо равон мекунем мо реклама карда фурӯштан мегузорем бачаҳо азиз. чизе дорем ба дили пир рӯй кунен. дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар 1 этаж масоҳати 63 метри квадратӣ дар 8 маҳаллаи шаҳри Ҳисор қарор дорад. 8 микрорайон 290,000 дар ҳолати ҳамин ҳолат кардагӣ яъне ки падабой подшпаклёвка тапа тайёр бачаҳо азиз. хона шкатурка кардагӣ хоб об свети доимӣ дорад бачаҳо азиз. хулоса ки 290,000 63 квадратни метр ду ҳуҷрага дар 1 этаж шаҳри Ҳисорда қарор дорад. чизе ки қабул кардем рӯӣ кардем хоҳиш кардем ҳаракат кардан навор кардем бачаҳо азиз. бо далчи барои реклама дар ватсап мо рӯӣ кунем. чизе дорен мо рекламаш карда фурӯшта мегузорем. имкони лайкмонӣ бошад лайкҳоро монен. чандум лайк казаден дар комментар нависен. зинда бошен, сарбаланд хонобод бошен. раҳмат ки Савдо ТВ ва Савдо Теҷаро ҳар рӯза тамошо мекунем.